Боз ҳам салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, тамошобинон, дӯсто, ҳамватано ва обуначиҳои канали чуни Халифа. Хоб, имрӯз таърихи 8 ноябри соли 2019, хеле навои қабли мо гуфтем, дар раҳем. Алон дар маркази пойтахти Фаронса қарор дорем. Бо бачаҳо, бо дӯсто омадем, ки имрӯз Раҳмонови Калагавс дар ҳамин ҷа ҳастай. Бояд бо раиси ҷумҳури Фаронса вохӯрӣ дорам ҳамин рӯз. Иншоалло, ки унамоам вомехӯрем қатиш. Раҳмонов, ма гуфтам, бо мора наре, ки қариб 780 километр омадагиам. Хулоса, мо имрӯз омадем. Баъзан хай видеои баъзан нафарҳои комментҳо менависанд, ки масалан шумо аз пуштиш гап мезанед, ранги занак ғайбат мекунед, ку мард бошем, бирен дар рӯш гап занед, итакнен, утакнен. Имрӯз ина мо омадагием, ин пойтахти Фаронса, маркази пойтахта. Инҷа имрӯз вохӯрӣ дора. Агар мардак боша, дили гурдаи мардакӣ дошта боша, ҳеҷ кавра намепарна, ҳеҷ кавра намезана. Ҷа Тоҷикистон нест, ки баран зулм кунанд, шатақа дад бизананд, футболот кунанд, ҳар корот бикунанд. Мардак боша, бубурӯя, бига, ки хича мега пешвои миллати ма, пешвои миллати тоҷикҳои тамоми рӯи дунё. Ҳай, тоҷики тамоми рӯи дунё ки боша, мо ҳам тоҷикем. Модоре ки, модоме ки ӯ падари миллат боша, мо фарзанд дастем. Ки буроя, бига, ки ина шумо чӣ мехоҳе, мо суҳбат кунем, як бо як қатиш бирава, тамом. Ҷо ягон кашмакашӣ намешавад. Лекин ин маълумае, ки албатта ки намешавад, ҳатто дар шаби хобш намешавад. Барои ки дикта барои як диктатори як агар ҷанг кунад, ӯ сабуктараш меғалтад. Хулоса, ҳамин. Иншалло, ки бо дар видеои дигари бо вақти вохӯриам боли ягон як соат, ним соат дига қариб мондагия. Иншалло, ки бинем, чӣ мешавад. Калағавс буроя, агар бибинемш, иншалло, ба навор мегирем, мепартоем барои шумо. Зиндаву сарбаланд боше. Видеоро агар ягон паҳн кунед, барои мардум тамошо кунанд, дигар бародаро бубинанд, бозам беҳтар, хубтар мешавад. Боқӣ, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бо иншалло, ки мепартоем видео.